худшиносии миллӣ, меҳанпарварӣ ва дарки баланди ватандӯстӣ, рӯҳия ва ҳамовозии ҷавонони пойтахт баҳри пайвастан ба артиши миллӣ дар рӯзи даъватшаванда ифтихори сартосариро ба вуҷуд овард. Дар ин рӯз ба ифтихори шомил шудани ҷавонон ба ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши фахрӣ ташкил гардида, волидони ҷавонони ватандӯст аз омодагӣ ва ҳавасмандии фарзандон барои ҳифзи марзу буми кишвар сарбаландӣ баён намуданд. Хизмат дар артиши миллӣ ин ифтихор аст. Фахр мекунем ки имрӯз фарзандони мо бо як ҳуррияти миллӣ, бо як нангу номуси ватандорӣ ба хизмати ватан камари ҳиммат бастаанд. Бинобар ин ман ки соҳиби 4 фарзанд ҳастам, 4 фарзанди ман дар қувваҳои мусаллаҳ то ҳол яъне фаъолият карда истоданд. Мо бояд ки марзу буми худро агар ҳимоя накунем, дигар кас омада марзу буми моро ҳимоя карда наметавонад. Ҳамин воқеае ки имрӯз дар ҳаёти навасарони мо ба вуқӯъ омада истодааст, моро як ғуруре пайдо шуда истодааст ки мо ҳам мехоҳем ҳамин асари нав либоси сарбозӣ пӯшида ҷавон гардему ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват шавем. Чунин имконият барои ҳар як ҷавон як маротиба дода мешавад. ҳамовозӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ дар рӯзи даъватшаванда дар шаҳри Душанбе ки шумораи зиёди сокинону ҷавононро ҷамъ овард, намояндагони роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорати мудофиа, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, аз ҷумла падару модарони даъватшавандаҳо ширкат намуда ҷавононро бо ин рӯзи пуршараф табрик ва баҳри адои хизмати софдилона ба нафъи халқу миллат ҳидоят намуданд. тайёрӣ ва омодабошии ҷавонон барои пайвастан ба артиши миллӣ ки аз рӯи ифтихору ҳавасмандӣ сурат гирифт, гувоҳӣ аз он аст ки дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе масъалаи тарбия ва низоми тайёрии тодаъватии ҷавонон хуб роҳандозӣ гардида, дар натиҷа даъватшавандаҳо аз рӯи ҳавасмандӣ барои адои хизмати ҳарбӣ имрӯз сафарбар гардиданд. افتخار از آن دارم که به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل می‌شوم. وعده می‌دهم در نزد وطن و ملت خود خدمت شایسته را اجرا می‌نمایم. اولا به اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری محترم امام علی رحمان سپاسی خود را تمنا دارم که به ما جوانان چنین شأن و شرایط فراهم آوردند و ما جوانان برای حفظ وطن، تحکیم استقلالیت و آرامی و امنیت ملی آماده هستیم. бо такя ба афзудани майлу рағбати ҷавонони синни даъватӣ барои пайвастан ба артиши миллӣ ки имрӯз сипари боэътимод унвон мегардад, дар асоси дастури роҳбарияти шаҳри Душанбе довталабон сароғоз бо роҳнамоӣ дар Мактаби муттаҳидаи техникии ҷумҳуриявии ташкилоти мададгори мудофиа омӯзонда шуда, аз рӯи тахассусҳои зарурӣ мутобиқи талаботи ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар мегарданд. бо ин мақсад имрӯз шаҳодатнома ва ҳуҷҷатҳои тахассусӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим гардид. امروز با دیدن برادران و وطن‌دوستان ملت با یک افتخار و وطن‌دوستی می‌آید توان گفت که با آمدن وقت خود من هم آماده‌ام که به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شده خدمت وطن مادر را صادقانه ادا نمایم. нерӯи муҳофизатӣ ва сипари боэътимод бо иқтидори муосири мудофиавӣ хоса шароити хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат барои хизматчиён имконоти замонавӣ муҳайё гардида, хобгоҳ, утоқҳои замонавии кори афсарон, ошхона, ҳаммом, хонаи фароғатӣ ва майдончаҳои варзишӣ амал мекунанд. дар раванди табдили қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сипари боэътимоди кишвар ки аллакай ниҳоди мукаммали ҳифозатӣ дониста мешавад, нахуст мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавӣ дар заминаи сохтори ташкиливу штатӣ, таъминоти моддиву техникӣ ва пуррагардонии сафи артиш бо мутахассисони касбӣ ба вуҷуд омада, амнияти давлату миллат, ҳаёти осоиштаи ҷомеа ва пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, тартиботи ҳуқуқӣ, таъмини волояти қонун, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил, пеш аз ҳама оромиву осудагӣ дар кишвар пойдор гардидааст. ин аст ки имрӯз эҳсоси соҳибдавлатӣ бо дарки баланди масъулият тақозо шуда ифтихор аз давлати соҳибистиқлол, арзишҳо ва дар партави сиёсати созандаву дастовардҳои он ташаккули андешаи миллӣ омили асосии рушд аз ҷумла устувории пояҳои давлатдорӣ аст. дар ин марҳила ҳисси баланди худшиносии ҷавонон баҳри ҳифзи марзу буми кишвар бештар гардида, бо такя ба шароити муосири хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҳавасмандӣ барои ба артиши миллӣ пайвастани ҷавонон зиёд мебошад. ҳисси баланди ватандӯстӣ, худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, омодагии ҳамаҷонибаи ҷавонон баҳри ҳифзи марзу буми кишвар ва адои хизмати ватан модар имрӯз дар меҳвари ватандорист ки аз рӯи рӯҳияи баланди ифтихор ва худшиносию худогоҳии миллӣ сурат мегирад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Маъруфи Абдулло, Ахбор, шаҳри Душанбе.